Zippo 4x1 شرکتی امریکایی زیپو که با زجاجگاه خود به همه جهان مشهورند این اینسترومنت را ساختند. این اینسترومنت با خود بسیار چیزها را در بر میگیرد، مثل تبر، اره، میخکش و ملاتق. بلندیش 58 سانتیمتر، درازیش 25 سانتیمتر، چقوریش 4 سانتیمتر و وزنش 1 کیلو 400 گرم را در بر میگیرد. این اینسترومنت به یگان مشکلی جمع می شود. AI Bolt артистичный интеллектуальный гаджет ҳарӯз зиёд шуда истоданд. Дар рӯи замин ҳаррӯз чизҳои нав ба нав ихтироъ карда шуда истодааст. Ширкати AI Bolt як қулфе ихтироъ карданд, ки чизҳои шуморо аз дуздидан наҷот медиҳад. Ин қулф ба телефон бо воситаи Bluetooth пайваст мешавад, ҷои чизи шуморо нишон медиҳад ва боз ба воситаи телефон кушода мешавад. Агар ягон кас кӯшиши кушодан кунад, ин қулф ба телефони шумо овоз медиҳад ва шумо мефаҳмед. Jiffy бисёр вақтҳо мешавад, ки телефонро ба заряд гузоштан фаромӯш мекунем. Дар ин ҳолат Jiffy ба шумо кӯмак мерасонад. Шумо танҳо бояд дасти ин дастгоҳро чарх занонед ва ба телефони шумо қувваи барқ меравад ва боз ин дастгоҳ ба телефони шумо тез заряд медиҳад. MTT-136 таҳигири канад Иван Маркел ин дастгоҳро сохтааст. Ин дастгоҳ ҳам воситаи нақлиёт ва ҳам барои рушди зиндагӣ ба шумо ёрӣ медиҳад. Вазнаш 127 килограммро ташкил медиҳад ва ҳам дар хушкӣ ва ҳам дар барф роҳ меравад. Агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, ба канали ман обуна шавед ва ин видеоро ба дӯстони худ фиристед, то ки ҳама бохабар шаванд.